чин мо ҳолатҳои хуби голзанӣ ҳам доштем, аммо афсӯс ки аз ҳисоби сармураббӣ риштаи бозиро гум кардан, яъне ки бо сари вақт иваз накардани бозигарон дар қисми дуюм мо натавонистем ки бозиро ба ғалаба анҷом диҳем. Аммо баъди суҳбат бо сармураббӣ фаҳмидем ки ӯ ҳам ин хатои худро фаҳмид ва фикр дорам ки дар бозии оянда бояд кӯшиш кунад ки тими мо ба бозии оянда хубтар тайёр бошад. дар ҳақиқат дӯстони гиромӣ, Амирбек Ҷорабоев ба ин бозиҳо иштирок мекунад ё не? Яқин медонем ки иштирок намекунад, зеро ӯ дар ин бозӣ бо асобағал ё ки бо асоб буд ва пояш хеле сахт лат хӯрдааст ва намебояд. Ба ҷои ӯ Комрон Турсуновро аз Ҳиндустон аз нав даъват карданд, вале Комрон Турсунов ҳам дар назди мо буд ва дар ҳайат набуд. Бубинед чӣ қадар мо имкониятҳои зиёд доштем, аммо гол зада натавонистем. Аммо дигар дастаомада дар бозии Эрон мо будем, бинед ки зуд фароҳам меяд шароит ва гол мешавад. ин аз касбияти дар тим вобаста аст. Касбияти тимо ҳозир ки шумо медонед дар яке аз тимҳои ҷавонтарин дар чемпионати Осиё, дар ҷоми Осиё тими мо ҳисоб мехӯрад. Тими Эрон чандин сол шуд ки якҷоя онҳо бозӣ мекунанд ва тими Эрон яке аз дастаҳои пурқувваттарини Осиё ҳисоб мехӯрад. Барои ҳамин ки шумо мушоҳида кардед, бо дастаи Фаластин якбора онҳо голҳои худро заданд ва бозиро ба ғалаба анҷом доданд. Ба тими мо ино лозим меояд, аммо чизе ки мо мушоҳида кардем, бозигарони мо аз ҳисоби касбияташон натавонистанд ки то охир дастаи Чинро ба мағлуб дучор кунанд. Аммо фикр дорам ки як чизе ки мегӯям таҷриба барои тими мо мебошад. Манам аз вақтҳои пеш мегуфтам ва бозам мегӯям ки тими мо тайёр аст ки бо тимҳои пурқувваттарини Осиё бозӣ кунад, баробар бозӣ кунад, аммо бояд онҳо ба худашон бовар дошта бошанд. Дар ин ҷо маълум аст ки тими мо аз худ боварӣ дорад. Ҳолатҳое ҳаст ки бисёр метавонанд ки гол занад, аммо дар яке ҳолатҳо ба қафо бисёртар қафо мераванд. Бачаҳо бисёртар аз қисми қафо бозӣ мекунанд ва маълум аст ки онҳо якбора ба мисли дигар дастаҳое ки ҳаст, якбора ҳам хеле баробар бозӣ намекунанд. Яъне ки ҳам дар пеш ва ҳам дар қафо бо як намуде ки чизе ки шумо мушоҳида кардед бо дастаи Эрон, че онҳо бозӣ кардан бо тими Фаластин ва дигар дастаҳое ки чизе ки шумо мушоҳида кардед, бозиҳое ки дар даври аввал шуда гузашта истоданд, ягонта ҳангома нашуда истодааст. Яъне ки ягон дастае ки сустар аст, дастаи пурқувватро ғалаба накард. Барои ҳамин ман фикр дорам ки ба тими мо лозим аст ва вақташ омадааст ки мо бояд хубтар ва насар бозӣ кунем ва бар ин хел дастаҳо ба мисли Чин ва мисли Лубнон бояд ғалаба кунем. Ташаккур дӯстони гиромӣ, тавре гуфтам дар ду гурӯҳи дигар ҳамагӣ бозиҳо боқӣ мондаанду имрӯзи пагоҳ баргузор мешаванд. Алҳол дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Ӯзбекистон байни беҳтарин дастаҳои ҷои сеюм паси ҳам истоданд ва дар сурати ҳамин гуна рафтан 100% боварӣ дорем ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ин бозиаш ба бозиҳои плей-офф рӯхат мегирад. Бардифен Актив гел ҳамеша бо ман аст. доруи озмуда шуда осон молида мешавад ва дарду варамро бартараф менамояд. Бардифен Актив гел шуморо зуд аз дарди миён, буғум ва мушакҳо халос месозад. Бардифен Актив гел ҳаракати озоди бедард. Саломат бошед.